Инҷо студияи радио Озодист ва дар 15 дақиқаи дигар аз хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон мегӯем. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам дар хидмати шумо. Салом. Барномаи имрӯз 7 сентябр ин мавзӯъҳоро дорад. Таҷаммуи эътирозгарон ва таҳдид ба худкушии модари гумонбар дар қатли сайёҳони хориҷӣ мехост дар назди бинои Созмони амнияту ҳамкории Аврупо худро оташ занад. Издивоҷҳои бармаҳал дар Амрико дар Иёлоти Муттаҳида ҳам писарону духтарони наврас оила бунёд мекунанд. Бархеи онҳо ҳангоми балоғат фақир мешаванд. Падари ман ба ҷараёне гаравид, ки ба ақидаи ман аз ислом ҷудо аст. Мегуфт, ки вазифаи ту чун духтар, зан ва модар будан аст. Намехоҳед набинед. Намоиши тасвирҳои занони нимурёни тоҷик дар Душанбе ҷомеаи мардсолоро ба мухолифон ва ҷонибдорон тақсим кард. Фикри худаш гӯяд, вале маҳкум накунад, ки он духтара набояд мекард, набояд мекард, набояд чунин бошад. Не, шумо дар маъқул нест, наравед, набинед, нагӯед. Субҳи имрӯз 10 нафар шиёрбадаст дар назди бинои Созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар Душанбе ҷамъ омаданд. Ҳадафи онҳо эътироз аз ширкати раиси ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар нишасти қарибулвуқӯи ҳуқуқи башар дар Варшава аст. Ҳамкорони мо дар маҳалли ҳодиса қарор доштанд. Онҳо мегӯянд, замоне ки ходимони пулис эътирозгаронро пароканда мекарданд, модари Ҳусейн Абдусамадов пайдо шуд ва ба сару рӯяш моеи номаълумро рехт. Идомаро аз Сарвинози Рӯҳулло мешунавем. Ин воқеан бензин аст, ки ҳамин чанд лаҳза пеш модари Ҳусейн Абдусамадов, гумонбари ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ дар Данғара, Гулчера Шодмонова бо нишони эътироз ба сару рӯяш рехт ва хост худашро дар назди дафтари Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо дар Тоҷикистон оташ занад. Гулчера Шодмонова мегӯяд, ки аз ҳузури раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Ислом Муҳиддин Кабирӣ дар нишасти ҳуқуқи башар дар Варшава розӣ нест. Ӯ мегӯяд, ки маҳз Муҳиддин Кабирӣ боис шудааст, ки писараш ба туристони хориҷӣ ҳамла кунад ва имрӯз пушти панҷара равад. Дар қатори Гулчера Шодмонова даҳҳо нафар занону ҷавонон бо нишони эътироз дар ин ҷо ҳузур доштанд, ки пулис онҳоро пароканда кард. Чанд нафаре аз онҳо ҳам боздошт шудаву ба пулис бурда шуданд. Ёдовар мешавам, ки дар ҳамлаи рӯзи 29 июл 4 дучархасавори хориҷӣ кушта шуданд. Мақомот мегӯянд, ҳамларо ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ таърезӣ кардааст, вале ҳизб ин иддаоро рад мекунад ва мегӯяд, тазоҳурот ба зидди онҳоро мақомоти расмӣ ташкил мекунанд. Ва ҳамин чанд дақиқа пеш Туула Юриола, раҳбари дафтари Созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар Душанбе, дар робита ба ҳамоиши эътирозӣ изҳорот дод. Дар изҳорот омадааст, ки ба мавқеи эътирозгарон эҳтиром гузошта мешавад, аммо дар идома сафир гуфт, ки дар ҷаласа дар Варшава ба ҳамаи ширкатдороне, ки дар феҳристи байналмилалии террористон вуҷуд надоранд, боз аст. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ба макони дигар кӯч додани терминали мусофиркашонии ноҳияи Восе мояи норозигии мусофирон ва ронандагон шудааст. Онҳо иддао доранд, ки ба ҳангоми таъйини терминали нав ва назари онҳоро напурсиданд. Сокинон мегӯянд, ҳоло барои расидан ба ҷои зарурӣ пул ва вақти бештар сарф мекунанд. Мумин Аҳмадӣ дар ҳамин бора мегӯяд. Чанд рӯз аст мусофирон аз терминали марказии ноҳияи Восе наметавонанд сафар кунанд. Ҳукумат бо судури як амрнома аз 5 сентябр фаъолияти терминали марказии Восеро манъ кард. Гӯё ба як хел талаботҳо ҷавоб намедиҳанд, гуфта. Ҳаминро дар асоси ҳамин фармон манъ кардан. Терминали мазкур ба ҷамъияти Саиди Абдуҷаббор тааллуқ дошта, аз он ҷо ба 15 самт мусофирбарҳо мераванд. Ҳукумати маҳаллӣ гуфтааст, ҷамъият бояд ҳолати санитарию гигиенӣ, бехатарӣ аз сӯхтор ва шароити мусофиркаширо хубтар кунад. Масъулини терминалро ин мавқеи ҳукумат ҳайрон кардааст ва даъво доранд, ҳолати терминал аз ҷониби идораҳои дахлдор доим тафтиш мешуд ва эроде ба онҳо надоштанд. Аз Хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар Ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозатнома дорем дар бораи терминали мусофиркашонӣ ва дорем иҷозатнома дар бораи мусофиркашонӣ. Дар терминали марказии Восеъ 83 мусофирбар бо иҷозатномаи ширкати Саиди Абдуҷаббор кор мекунанд. Ҳоло кормандони милиса мусофирбарҳоро аз ҳудуди терминал ба наздикиҳои бозори навтаъсиси Султони Кабир меронад. Ман дар танген дорам, хона дорам, пазам мусофир мекашем. Ҳар яке мусофири ма куҷо кор кунем? Мо фарзанд дорем, зиндагӣ дорем. Оварда мо раста кабуда Султони Кабир монда. Ин Султони Кабир ҳам бозори шахсия. Ин бозори шахсия, байн шахсия ҳукумат чӣ ба байн намедиҳад? Дар назди терминали Восеъ бозоре вуҷуд дорад, ки сокинон аз он чизҳои заруриро мехаранд. Ба қавли мусофирон, ҳамшафатии бозору терминал кори онҳоро осон мекард. Мисол вокзал мудавиша дар ҳамиҷа харид мекунем, ҳамиҷа мео мешинем, мерем. Инака иҷа ба ӯ лава бо кашида бурдани бормуна бугу, чизмуна бугу, як мошин дидамуна мешава биёя. Ба мора Ҳукумати ноҳияи Восеъ аз ширкати Саиди Абдуҷаббор хостааст, нуктаҳои фурӯшро аз ҳудудаш бароварда, терминалро ба талабот ҷавобгӯ кунад. Дар ҳоле ки баҳси ширкатҳову ҳукумат барои ҷойгоҳи терминали воқеӣ идома дорад, мусофирон сарсону саргардонанд. Онҳо мехоҳанд овози онҳо низ шунида шавад. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Бар асоси муқаррароти Созмони Милал, издивоҷи наврасони зери синни 18 нақзи ҳуқуқи инсон аст. Издивоҷҳои бармаҳал аксаран дар кишварҳои фақиру дар ҳоли рушд, аз ҷумла Тоҷикистон ҳам дида мешавад. Аммо тавре маълум мешавад, дар Амрико ҳам ин падида будааст. Гузориши Садои Амрикоро дар тақдими Тоири Сафар мебинем. Соро Таснимро маҷбур карданд зудтар бузург шавад. Фақат 15 сола буд, ки падараш ӯро ба як ҷавони 28 сола ба занӣ дод. Падари ман ба ҷараёне гаравид, ки ба ақидаи ман аз ислом ҷудо аст. Мегуфт, ки вазифаи ту чун духтар, зан ва модар будан аст. Тасним, ки номи воқеияш нест, гуфт баъди никоҳ шавҳараш ӯро бурд ва аз хонавода ҷудо кард. Мо кишварро тарк кардем ва ба зодгоҳи ӯ рафтем. 6 моҳ баъд, вақте ҳомила будам, баргаштем. Дар 16солагӣ дар Рено қонунӣ издивоҷ кардем. Ман воқеан афсурда шудам, чун медидам, ки ҳамсолони ман ба мактаб мераванд ва ман мехостам яке аз онҳо бошам. Мисли Тасним, духтарон дар Амрико кам набуданд. Таҳқиқе нишон додааст, ки аз соли 2010 то соли 2014 тақрибан 78 ҳазор навраси аз 15 то 17 сола издивоҷ кардаанд. Ин як мушкил аст, зеро онҳо мактабро хатм намекунанд. 31 дарсадашон нодор мешаванд. Сиҳатии духтарони наврас ҳангоми ҳомилагӣ ва сиҳатии кӯдаконашон зери хатар мемонад. Дар Амрико на танҳо духтарон, балки писарони наврас ҳам издивоҷ мекарданд. Таҳқиқ нишон додааст, ки бештар ҳиндуҳои бумӣ ва мардуми чинитабор барвақт издивоҷ мекунанд. Фарзандони муҳоҷирон дар Амрико низ. This is not unique to any one religion. There are child marriages. Ин хоси ҳеҷ як дин нест. Издивоҷҳои бармаҳал дар бисёр қавмҳои дигар ҳам вуҷуд дорад, вале дар байни фарзандони оилаҳо аз Амрикои Лотинӣ, Ховари Миёна ва Осиёи Шарқӣ зиёдтар аст. Ҳамчунин мавридҳои зиёдтари издивоҷ дар байни ноболиғонеро мебинем, ки волидонашон дар Амрико ба дунё омаданд. Тасним пеш аз ҷудо шудан ду фарзанд дошт. Эҳсос кардам, маро ғорат карданд, таҳсили маро гирифтанд. Ҳоло барои бозпас гирифтани дониш мекӯшам. Дар 37солагӣ баъди бузург шудани фарзандонаш дигар бора издивоҷ кард, вале то расидан ба ин ҷо сахтӣ кашид. Баъди гирифтани озодӣ аз шумо, шумо дигар наметавонед одами комил бошед. Ба гуфтаи муҳаққиқон, достонҳои чунин занони осебдида метавонад мардумро аз оқибатҳои бади издивоҷҳои бармаҳал огаҳ кунад. Бозам бармегардем ба Тоҷикистон. Нахустин намоишгоҳи рассоми ҷавон Маърифат Давлатова, ки тасвирҳои бадани урёни занони тоҷикро нишон медод, дар ҷомеаи мардсолори тоҷик ҳангома ба по кард. Ҳоло ҷонибдорони ин ҳунари рассомиро дашному тавҳин ба наққоши ҷавон ва хонаводаи ӯ нигарон кардааст. Ҳарчанд худи рассом мегӯяд, дар давоми 2 рӯзи ахир теъдоди тамошобинони асарҳояш бештар шудааст. Рассоми тоҷик Маърифат Давлатова, ки тасвирҳои нимурёни занҳои тоҷикро ба намоиш гузошт, дар ҷомеа ва шабакаҳои иҷтимоӣ ҳангома барпо кард. Бисёриҳо ӯро ба таҳқиру иҳонати зани тоҷик муттаҳам карда гуфтанд, ки кори ӯ хилофи арзишҳои қабулшуда дар ҷомеа аст. Иддае ҳам ҳунари маърифатро ҷонибдорӣ карда мегӯянд, дар тасвирҳои ӯ ба ҷуз аз зебоӣ ҳеҷ тавҳине надидаанд. Ба Маърифат барои ҷасораташ аҳсан гуфтанд. Орзу Исоев, шоир, хабарнигор ва рассоми тоҷик, яке аз онҳоест, ки офаридаҳои маърифатро писандидааст. Мо ҳамеша кӯшиш мекунем, ки пушти пардаи менталитет ва асолату худшиносӣ бархе аз камбудиҳои рӯзгори худро пинҳон кунем. Ба назари ман ин иштибоҳ аст. Ба бовари ин хабарнигори тоҷик, воқеиятҳои рӯзгори зани тоҷик боиси офаридани чунин тасвирҳои урён шудаанд. Занро метавонанд ҳадафи тиҷорат қарор бидиҳанду ба Дубай ва ба дигар мамолике, ки одамфурӯшӣ ва одамрабоӣ роиҷ аст, бифурӯшанд. Масалан, занро метавонанд танҳо бигзоранд дар лобалои проблемаҳо. Занро метавонанд ба кунҷи фаромӯшӣ биафкананду ба ғурбат бираванд, 5-6 сол занро суроғ накунанд. Ва дар ҳайратам, ки чаро масалан дар лобалои проблемаҳои умда, проблемаҳои ҷиддитарине, ки дар рӯзгори мо ҳаст, чашм мепӯшанду дар лобалои як мусаввара, як акси духтар наметавонанд чашм бипӯшанд. Онҳое ҳам, ки бо тарафдорӣ аз ин рассоми ҷавон дар шабакаҳои иҷтимоӣ шарҳ менависанд, мегӯянд Тоҷикистон як кишвари демокративу дунявист ва набояд эҷодкореро барои офаридани тасвире қотеона маҳкум кард. Аз пушти ин ҷавондухтар то ҳар куҷое бошад ман дифоъ мекунам. Бигзор фикрҳошонро баён кунанд. Ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд дунявӣ мегӯянд, бигзор ҳама ҳаққи худаша гӯяд, фикри худаша гӯяд, вале маҳкум накунад, ки он духтарак набояд мекард, набояд мекард, набояд чунин бошад. Не, шумо да маъқул нест, наравед, набинед, нагӯед. Далер бо нишони ҳамраӣ акси саҳфаашро ба яке аз тасвирҳои маърифат иваз кардааст. Мегӯяд, худсензура сабаби аз даст додани эҷодкорони асил шудааст. Маҳз ана ҳамин худсензураҳо буд, ки имрӯз мо Бахтиёра дар ватан надорем, ки қабраш дар Берлин аст. Имрӯз устоди азизи гиромиқадри мо Давлат Худоназар зиёда аз 20 сол дар ҳиҷрат зиндагӣ кард ва имрӯз Барзу Абдуразоқова мо ҷавоно ба ҳасрат мегӯем, ки чаро дар ватан набошад. Онҳое ҳам, ки аз назари рассомӣ ба эҷоди маърифат баҳо дода наметавонанд, ба ҷасораташ эҳтиром мегузоранд. Ҷомеаи суннатгаро, дар ин ҷомеае, ки як кори нав кунӣ, ҳатман ҳазор дашном мешунавӣ, офаринаш мехонанд. Бигзор назари дигарам дошта бошанд, аммо бояд он назари худашонро бетаҳқир, бетавҳин, беҳақорат иброз доранд. Дар пайи ин баҳсҳо даҳҳо корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтанд, бо нишони ҳимоя ба тамошои асарҳои Маърифат Давлатова хоҳанд рафт. Ва бинандаи азиз, агар мехоҳед, ки ин гузориши дар бораи намоишгоҳи занони урён бубинед, пас ба сомонаи мо cw.ozodi.org биравед ва ҳамчунин дар Озодӣ видео метавонед ин гузоришро тамошо кунед. Ва ман як хабари варзишӣ ҳам дорам. Варзишгарони тоҷик дар сеюмин бозиҳои ҷаҳонии кӯчиҳо, ки дар вилояти Иссиққули Қирғизистон ҷараён дорад, 5 медал, 1 тилло, 2 нуқра ва 2 биринҷӣ ба даст оварданд. Дастаи Тоҷикистон бо ин миқдор маблағ акнун дар зинаи 12-ҳум қарор гирифтааст. Барномаи сеюмин бозиҳои ҷаҳонии кӯчиҳо куллан шомили 31 риштаи мусобиқоти варзишӣ мебошад ва шанбе 8 сентябр ба анҷом мерасад. Варзишгарон барои 594 маҷмӯи медалҳо мубориза мебаранд. Қирғизистон дар ҳар 2 сол бозиҳои ҷаҳонии кӯчиҳоро мизбонӣ мекунад. Барои имрӯз барномаи хабарро хулоса мекунем. Агар мехоҳед хабаргузоришҳои аз ин бештарро пайдо намоед, пас даъват мекунем, ки ба вебсайти мо cw.ozodi.org биравед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои шумост. Озодӣ видео канали махсуси мо дар ютуб низ. Фардо хабарҳои тозатаринро субҳи барвақт дар навиди бомдодӣ ба шумо мерасонем. Сипос барои ҳамроҳӣ ва Худо нигаҳдор.